бар асари ҳамлаи маргталабона дар назди дарвозаи бемористони шаҳри Квета дар шимолу ғарби Покистон беш аз 50 нафар ҳалок шуданд. мақомот мегӯянд дар натиҷаи таркиши рӯзи 8 август ки чанд лаҳза баъди ба ин бемористон овардани ҷасади вакили дифои шинохта Билол Касӣ рух дод, беш аз 100 тани дигар захмӣ шуда, аксаран дар вазъи сангин қарор доранд. Сарбоз Буктӣ, вазири дохилаи вилоят, ин ҳамларо ҳамчун амали террористӣ маҳкум кард. касе ҳанӯз масъулияти ҳамлаи Кветаро ба дӯш нагирифтааст. сухангӯи ҳукумати Балуҷистон гуфт тафтиш идома дорад. ин ҳам маълум нест ки дар пушти қатли Билол Касӣ, ки субҳи 8 август дар роҳ ба сӯи додгоҳ ҳадафи ҳамлаи мусаллаҳона қарор гирифт, кӣ истодааст. пулис гуфт аксари кушташудаҳо вакилони дифоъ буданд, ки дар пайи интиқоли ҷасади Касӣ дар назди бемористон ҷамъ шуда буданд. फारिग मसल ये un saludo que está,